ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Роберт Уитакер визув дод ва Уитакер ба Ҳамзат ҷавоб дод. биён оғоз мекунем аз суханҳои Чимаев. ҳамзат дар саҳифаи расмии инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: ҷавони хуб зидди ҷавони ганда, биёи корро ташкил кунем. танҳо эҳтиром ба то Роберт Уитакер, навиштааст Чимаев. ва Уитакер дар ҷавоб чунин суханҳо гуфт: агар ки ба ман ин муҳорибаро пешниҳод кунанд, пас бигзор ки ҳамин гуна шавад. фикр мекунем ки ин муҳорибаи хуб ва вазнин мешавад. ман ҳамзатро ҷангвари хеле хуб мешуморам. ӯ ба монанди ман хеле бақувват аст. ҳамзат барои ман рақиби вазнин мешавад. ҳамчунин ман барои ӯ низ рақиби вазнин мешавам. бо ман дар стойка ҷангидан осон нест. аммаро ба замин афтондан ва дар он ҷо идора кардан боз душвортар аст. барои ҳамин бале, ин муҳорибаи шавқовар аст ва барои бисёри одамон ин муҳориба писанд меояд ва онҳо ин муҳорибаро бесаброна интизор мешаванд, гуфтааст Уитакер. хотиррасон мекунем ки Роберт Уитакер дар вазни миёна баромад мекунад ва агар ки ин муҳорибаро ташкил кунанд, пас бо эҳтимоли калон ин муҳориба дар вазни миёна баргузор мегардад ва ғолиби муҳорибаи онҳо довталаби асосӣ шуда метавонад. дӯстон, фикр мекунем ки айни замон Роберт Уитакер дар ҳақиқат аз ҳама рақиби вазнин барои Ҳамзат Чимаев шуда метавонад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонем фикротонро нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев оиди рафтори Дана Уайт ки номи ӯро фаромӯш кард, фикрҳои худро баён кард. хотиррасон мекунем ки Дана Уайт дар ду интервюи худ ному насаби Махачевро номбар карда натавонист ва бисёри тамошобинон гуфтанд ки Дана Уайт ин корро қасдан кард. акнун биёин суханҳои худи Махачевро дар ин бора гӯш мекунем. барои амрикоиҳо ному насаби маро гирифтан душвор аст. ӯ фаромӯш кард. Махачев: барои амрикоиҳо осон нест. ҳамчунин Нурмагомедов барои онҳо душвор аст. ман ҳоло шунидагӣ нестам ки ягон шахси амрикоӣ насаби Нурмагомедовро дуруст номбар карда бошад. ҳамаи мо хатогӣ мекунем. ин чиз маро нороҳат намекунад. фикр мекунам ки Дана ҳамаи чемпионҳои худро эҳтиром мекунад. ман оиди одамон фикрҳои бад наметавонам, гуфтааст Махачев. дӯстон, як факти аҷиб пеш аз муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волкановский. дар ташкилоти UFC ба Ислам Махачев аз ҳама зарбаи кам заданд. ӯ дар тамоми карьераи худ дар UFC ҳамагӣ 112 зарба сар додааст. барои муқоиса, Александр Волкановский дар сеюм муҳориба бо Макс Холлоуей 127 зарба сар додааст. тасаввур кунед дӯстон, Волкановский танҳо дар як муҳориба 127 зарба сар додааст. аммо Махачев бошад дар тамоми карьераи худ дар UFC ҳамагӣ 112 зарба сар додааст ва ӯ аз ҳама ҷангвари камзарба сармедодагӣ дар UFC ба ҳисоб меравад. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волкановский саҳари 12 феврал дар турнири UFC 284 баргузор мегардад. чемпиони пешинаи муваққатии UFC Тони Элкокуи Фергюсон Конор Макгрегорро танқид карда оиди ӯ чунин суханҳо навишт: чанд ҳафтаи охир барои Макнакер ҳафтаи вазнин буд. девонагӣ дар саҳифаҳои иҷтимоӣ, ҳодисаи рухдода бо велосипед, аммо дар натиҷа ӯ хуб аст. шояд ин идеяи хуб аст ки ӯ барои худ рақиби суст интихоб кард, навиштааст Элкокуи. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Тони Фергюсон эълон карда гуфт ки UFC мехоҳанд ки ӯ ва Конор дар шоу The Ultimate Fighter мураббӣ шаванд. аммо дӯстон, чӣ гунае ки мебинем UFC ин имкониятро ба Чендлер доданд. барои ҳамин акнун Тони Фергюсон Макгрегорро танқид карда гуфт ки рақиби суст интихоб кард. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. фикр ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонобуду сарбаланд бошен.